мақомоти Тоҷикистон аз волидони афроде ки бо ҷурми пайвастан ба ҳаракати мамнӯи салафия айбдор шуда айни замон дар хориҷ панаҳ мебаранд даъват карданд фарзандонашонро ба ватан баргардонанд. Тибқи ваъдаи мақомот дар сурати сидқан пушаймон шудан аз кирдори худ ин ҷавонон тибқи банди вижа ва эъзои махсуси кодекси ҷиноӣ парвандаашон қатъ ва худашон афв мешаванд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро таҳқиқ кард. Абдулло салом, нахуст бигӯ ки мақомот дар бораи роҳҳои бозгардонидану афви афроди муттаҳам ба салафигарӣ чӣ мегӯянд? салом шало. мақомот мегӯянд даъвати онҳо ҷиддист ва сокинон бо истифода аз ин фурсат метавонанд худро аз ҷавобгарӣ озод карда ба хотири ҷамъ зиндагӣ кунанд. мақомот мегӯянд аз аввали сол даҳҳо нафар ба даъвати онҳо ба ватан бозгаштанд ва пас аз изҳори пушаймонӣ афв шуда айни ҳол ба зиндагии осоишта идома медиҳанд. давлати Тоҷикистон соли 2014 ба кодекси ҷиноятӣ тағйирот ворид кард ки бар асоси он афроде ки дар узвият ба созмонҳои ифротӣ гумон баранд дар сурати ихроҷ шудан ва изҳори пушаймонӣ кардан афв мешаванд. мақомоти умури дохилӣ то ҳол даҳҳо гузорише нашр кард ки гуфта мешавад ҷангҷӯёни пушаймоншудаи гурӯҳи давлати исломӣ ва ё аъзои ҳизби мамнӯи наҳзати исломиро афв кардааст. аммо Абдулло, волидон ва пайвандон даъвати мақомотро чӣ гуна пазируфтанд? оё боварӣ доранд ё не? аксарият шаҳрҳо аз ин даъвати мақомот истиқбол мекунанд, аммо дар бозгашти фарзандонашон баъзеҳо дудила ҳастанд. ҳангоми таҳияи гузориш ман ҳадақал бо 5 нафар аз волидон суҳбат кардам ки мақомот бо онҳо гуфтугӯ ва ташвиқ карданд фарзандонашонро бозгардонанд ва дар сурати изҳори пушаймонӣ афв мешаванд. волидон ба бозгашти фарзандонашон розӣ ҳастанд, аммо на ҳама ба пурра афв шудани онҳо бовар доранд. гурӯҳи дигари волидон мегӯянд фарзандонашон ки айни ҳол дар Русия ва ё Украинаву Туркия зиндагӣ мекунанд ягона ноновари онҳо ҳастанд ва агар онҳо корашонро раҳо карда ба Тоҷикистон оянд, онҳо бепул мемонанд. барои мисол Абдумалик Усмонов, сокини ноҳияи Ашт ва муаллими собиқадор гуфт 2 сол қабл мақомот фарзанди калонияшро бо ҷурми салафигароӣ ба 4 соли зиндон маҳкум карданд. акнун писари хурдиашро ҳам ба салафигароӣ муттаҳам мекунанд. ҳоло мақомот ӯро ташвиқ доранд ки писарашро аз Русия фарохонад, аммо мегӯяд агар ин писараш ҳам ба Тоҷикистон ояд, ӯву ҳамсари пираш ва 10 набераашро кӣ мехӯронад? бале, ташаккур Абдулло барои суҳбат. ёдовар мешавам ҷараёни салафия ки фаъолияташ аз соли 2009 дар Тоҷикистон мамнӯъ аст, даҳҳо нафар низ бо гуноҳи пайравӣ ба ин ҷараёни динӣ дар Тоҷикистон ба зиндон маҳкум шуданд.